салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд бардорои ғариб мо хоҳиш карданд ки фақат акаҷон советскиҳо бигирен. Ина бардоро марҳамат тамошо кунед. Якчанд намуд советскиҳои беҳтарин бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бореал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯшимои вазн приора мебошад ки соли барори 2013 объем мотор 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст 2170 одамои бекор занг назанен. мошин мели чӣ кор дорад, дискош простоя, тонировка надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 226000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 11 16 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дуюм мошини фурӯшимои вазн 2115 мебошад ки соли барори 2001, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст 4 баллон нав, 4 диска нав, нав мотор кадагем, нав карбюратор шашуштем, 4 колонкаи харбза фарок сенон. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 14500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 94000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 98 99 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои вазн 2115 мебошад ки соли барори 2004, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 97000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 78 48 58. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои вазн 2114 мебошад ки соли барори 2005, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 014, 4 баллон нав, мотори инжектор 100%, равғанош зимни мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Иста Равшан. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 97000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 001 44 77 75. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои вазн 2114 мебошад ки соли барори 2004, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудӣ, задагӣ пусидагӣ, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 110000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 03 63 85. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои вазн 2112 мебошад ки соли барори 2005, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст харидори конкретни боши савдо дар пеши мошин мешавад. мошин бе камбудӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 12500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 81000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 989 70 60 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои вазн 2112 мебошад ки соли барори 2003, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин состояниш дура, ягон камбудӣ надорад, ягон дард надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 12500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 81000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 20 60 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшимои ВАЗ-21 10 мебошад ки соли бароришаш 2001 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин камбудӣ надорад задагӣ пусидагӣ харошидагӣ варидкардагӣ надорад қарор дорад ин мошин дар исфара нархи мошин 10500 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 68000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 929 55 5007 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Наҳа мошини фурӯшимои ВАЗ-21 10 мебошад ки соли бароришаш 2003 объем мотори 1.7 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад 1 сола ҳуҷҷат дорад мотор нав 1.7-16 ремент бикана намезанад балони нав қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 16000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 103000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 985 16 17 06 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Даҳа мошини фурӯшимои ВАЗ-21 099 мебошад ки соли бароришаш 2000 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст ҳамагон 100% мошин дар ҳолати хуб 4 балони нав мотори нав аккумулятор нав қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 10000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 64000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 918 15 15 74 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои ВАЗ-21 099 мебошад ки соли бароришаш 2001 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад газ бензин 4 балонаш қариб нава черепахаш варид надорад сирошна беҳуда занг назанед қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 13500 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 87000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 933 08 70 07 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои ВАЗ-21 07 мебошад ки соли бароришаш 2002 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин созад документаши 1 сола мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ мошин ягон камбудӣ надорад қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 16500 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 106000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 907 76 90 90 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои ВАЗ-21 07 мебошад ки соли бароришаш 2002 объем мотор 04 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад мошин бе камбудии задагӣ пусидагӣ вапше надорад ягон дард надорад қарор дорад ин мошин дар шаҳри бохтар нархи мошин 13000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 84000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 551 11 90 66 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои ВАЗ-21 06 бошад ки соли бароришаш 1986 объем мотор 06 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ мошин дига камбудӣ надорад қарор дорад ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров нархи мошин 6000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 39000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 927 77 94 74 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои ВАЗ-21 06 бошад ки соли бароришаш 2000 объем мотор 06 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад одами харидор занг занад боз савдо мешавад қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 8500 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 55000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 908 89 21 31 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 ماشین فروشی مای وز 2106 باشد که سالی برای 6999 ابیو موتور 1.7 سوزش فروش بنزین коробка передач механика дарам اینجا صاحب ماشین است ماشینش تیاره گوبکاوت کدگی سیستم موزیکاش زورای سنتر замок موتورش 213 نیو همش قاعدوی کدگی قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 20000 سومونی ба рубли зира гардонем 129000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 906 88 22 22. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.